салом бинандагони хабар тиҷӣ. имрӯз ман ба шумо хабари нохуше дорам ки субҳи имрӯз собиқ роҳбари созмони муҳоҷирони меҳнатии тоҷик Каромат Шарипов бар асари сактаи қалб вафот кард. Каромат Шарипов ҳомими ҳуқуқи маъруф дар миёни муҳоҷирони тоҷик дар синни 57-солагӣ аз олам даргузашт. гуфта мешавад, Шарипов вақтҳои охир аз бемории қалб ранҷ мебурд ва субҳи 9 май дилаш аз задан монд. бар тибқи хабари дарёфти Шарипов дар шаҳри Ваҳдат аз олам гузашт, вале ҷанозаашро барои дафн ба зодгоҳи ӯ ноҳияи Файзобод бурданд. дар назар аст ки маросими видо бо ӯ пеш аз зуҳри имрӯз баргузор шавад. ёдовар мешавем ки моҳҳои ноябри соли 2018 расонаҳои Русия хабар доданд ки роҳбари Федератсияи муҳоҷирони ЭДМ Каромат Шарипов аз Русия ба Тоҷикистон ихроҷ шуд. қарори вижаро додгоҳи шаҳри Люберси вилояти Москав содир кардааст. додгоҳ шикояти Шариповро қонеъ накарда, ӯро дар толори суд боздошт кард ва пас аз чанде ба ӯ огоҳнома дод ки ба Тоҷикистон истирод мешавад. вакили роҳбари муҳоҷирон аз ин ҳукми додгоҳи шаҳри ба додгоҳи вилояти шикоят бурд, аммо ҳукми додгоҳи шаҳри Люберси вилояти Москав тағйир наёфт. Каромат Шарипов 13 декабри соли гузашта аз Русия ба Тоҷикистон истирод шуда буд. дӯстони азиз, Каромат Шарипов хеле ба муҳоҷирони мо ёрдам мекард ва хеле одами нағз буд. ки мешиносад ва ба ки ёрдам кард, ҳатман нависед дар комментария. Каромат Шарипов хеле одами бузург буд ва бисёр ёрдамҳои бисёре кард барои муҳоҷирон. ҷояш ҷаннат шавад. ҳатман дар комментария нависед.